салом дӯстони гиромӣ, аз хабарҳои нави футбол огоҳ мекунем. дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар қатар рекордҳои нав ба қайд гирифта шуданд. ҳамлагари мунтахаби Аргентина Лионел Месси дуввумин зарбаи ҷаримавии пеналтиро дар бозӣ бо Полша ба дарвозаи Войсех Щесни зада натавонист. Месси дуввумин бозигар дар таърихи ҷоми ҷаҳон аст, ки ду пеналтиро дар ин мусобиқа ба самар нарасонидааст. соли 2018 дар Россия Месси зарбаи пеналтиро ба дарвозаи Исландия зада натавониста буд. дар ин нишондод Асамоа Гаян аз Гана аввалин бозигаре ҳаст, ки дар ҷоми ҷаҳонии футбол ду пеналти ба самар нарасонидааст. соли 2006 дар муқобили тими миллии Чехия ва дар соли 2010 ӯ ба дарвозаи мунтахаби Уругвай пеналтиро ба нишон нарасонида буд. ҳимоятгари 25 солаи Арсенали Лондон ва тими миллии Англия Бен Уайт бо мушкилоти оилавии тими миллии Англияро дар Қатар тарк карда ба хона баргашт. интизор меравад, ки ҳимоятгари Арсенал то анҷоми мусобиқот ба даста бархоҳад гашт. мо хоҳиш мекунем, ки махфияти бозигар дар айни замон эҳтиром карда шавад, гуфта мешавад дар изҳороти расмии Ассотсиатсияи футболи Англия. Уайт ду бозии марҳилаи гурӯҳиро дар курсии эҳтиётии даста гузаронида буд бо Эрон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. сармураббии тими миллии Мексика Жерардо Мартино баъди бозӣ бо тими миллии Арабистони Саудӣ истеъфо дод. Fox Sports аз суханони Мартино иқтибос овардааст, ки шартномаи ман ҳамон замон ба охир расид, ки довар уштаг зад ва бозӣ ба анҷом расид. ёдовар мешавем, ки тими миллии Мексика тими миллии Арабистони Саудиро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод, аммо ин барои баромадан ба плей-оффи ҷоми ҷаҳони футбол кофӣ набуд. Лаҳистон дар ҷадвали ниҳоӣ аз рӯи таносуби тӯбҳо аз Мексика пеш гузашт ва ба 8-1 финал баромад. дар бозии ҷоми ҷаҳон рекорди нав гузоштанд. онҳо 800 маротиба ирсол, партоб ё паси дақиқро анҷом доданд, ки аз рӯи фоиз дар як вухӯрӣ рекорд мебошад ва он ба 97% баробар шуд. рекорде, ки дар борааш ҳоло ҳарф мезанем, ин шумораи кортҳои зард дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқоти ҷоми ҷаҳон мебошад. тими миллии Арабистони Саудӣ дар ин росто 14 корти зард гирифт, ки ин нишондиҳандаи баландтарин аст. сармураббии дастаи мунтахаби Фаронса Дидье Дешам барои лағв кардани голи ҷавобии фаронсавиҳо дар вохӯрӣ бо Тунис аз рӯи довар Метью Конгер шикоят бурдааст. ӯ гуфтааст: ман қоидаҳоро аз ёд намедонам, аммо пас аз задани гол довар ҳуштак кашиду голро ба эътибор гирифт, аммо баъдан онро лағв кард. аммо намегӯям, ки сарҳакам маҳз чӣ гуфта буд. ман намехоҳам ӯро бадном кунам. шумо рақами Перлуиджи Колинаро медонед? иқтибос меорад суханони Дидье Дешамро Ле Парижен. ин ҳолат дар дақиқаи 8 вақти иловашуда ба қайд гирифта шуд. ҳанӯз расонаҳо дар бораи беэътиноии Лионел Месси нисбат ба либоси капитани тими миллии Мексика Андрес Гуардадо, ки дар роҳрав иваз карда буданд, баҳсҳо мекунанд. Месси дар ин бора гуфтааст: ин нофаҳмӣ буд. ҳар касе, ки маро мешиносад, медонад, ки аз ҷониби ман ҳеҷ беэҳтиромие нисбати касе нашудааст. ин ҳуҷраи либоспӯшӣ аст ва баъд аз бозӣ ҳама либосҳои худро барои шустан мепартоянд. ман гуноҳе барои узрхоҳӣ надорам, зеро ман аз мардуми Мексика ё футболка беэҳтиромӣ накардаам. иқтибос меорад нашраи Мексика Туден аз варзишгоҳи Доҳа пас аз бозии Лаҳистон Аргентина.
Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать.